маъракаи ниҳолшинонӣ ба охир расид. ниҳолро шинонданду ба ҳоли худ гузошта рафтанд. инак давраи хушкшавии ниҳолҳо оғоз шуд. сабаби хушкшавии ниҳолҳо дар чи аст? бемасъулиятии масъулини соҳа аст, интихоби нодурусти мавзеи ниҳолшинонӣ аст ва ё риоя нагардидани қоидаҳои агротехникӣ дар шинондани ниҳол. сабаби хушк шудани ниҳолон ин нигоҳбин накардан, бо об таъмин накардани ниҳолон мебошанд. муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат ин мавзӯъро дар оянда низ пайгирӣ менамояд. дар баробари инъикоси дастовардҳои соҳаи илму маориф ва боигариҳои табиат мо метавонем аз камбудию норасогиҳои соҳаҳои марбута барномаҳои таҳлилию танқидӣ таҳия намоем, зеро ин рисолати мост.